салом алейкум ҳамватанони азиз ва бинандагони гиромӣ. Муаззама Қодирова ҳастам, ҳимоятгари тоҷик. Ман мехостам имрӯз кӯтоҳ якчанд дақиқа фикру назари худро баён намоям оиди ҳодисаи якчанд рӯз пеш шуда гузашта. Дар шабакаҳои интернетӣ паҳн шуд ба ҳамагон маълум аст, ки додгоҳи шаҳри Душанбе парвандаи ҷиноятиро нисбати Сӯроб Зафар, лидери гурӯҳи 24, ва Насимҷон Шарипов, аъзои гурӯҳи 24-ро дар бинои СИЗОи шаҳри Душанбе, албатта ки паси дарҳои баста ва бе иштироки нафарони ба онҳо наздик ва фикр кунам бе иштироки ҳимоятгар парвандаро ба хотима расонда ва ҷазои сангин нисбати ин нафарон бароварда шуд. Мутаассифона Сӯроб Зафарро ба муҳлати 30 сол аз озодӣ маҳрум карданд, Насимҷонро ба муҳлати 20 сол маҳрум карданд. Ин ҳукми ноодилона, ғайриқонунӣ ва хеле сангин буд. То ҳол дар ягон маълумот оиди бо чанд моддаи парвандаи ҷиноятӣ онҳоро гунаҳкор карданд, ягон маълумоти дақиқ пайдо нашудааст, яъне ки ба мо нарасидааст. Шояд ки баромада бошад ҳам, ман аз ин хабардор нестам. Мутаассифона чунин ҳам шуд. Сӯроб Зафар ва Насимҷон Шарипов дар сухани охирони худ, ки чӣ тавре ки паҳн шуд дар расонаҳо, худро гунаҳкор ҳисоб накарданд. онҳо дар сухани охирони худ иқрор баён карданд, ки ягон ҷиноят содир накарданд, қатлу куштор накарданд, ғорат накарданд, дуздӣ накарданд ва аз интихоби роҳи худ пушаймон нестанд ва хоҳанд давом дод. Муҳимаш он аст, ки он нафарон замини ватанро нафурӯхтанд ва барои интихоб кардаи худ содиқ буданд. Шояд аксарият нафароне, ки дар ҷои онҳо мебуд, мухолифон чунин ҳам мекарданд. ҳуқуқ ва манфиатҳои ин нафарон аз лаҳзаи дастгиршавӣ аллакай поймол карда шуда буд, чӣ тавре ки аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон ва бо ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Турсия ин нафарон дуздида ва бурда шуда буданд. Ин аллакай ғайриқонунӣ буд, новобаста аз он ки онҳо паноҳандагӣ доштанд дар кишвари Турсия. Мутаассифона чунин ҳам шуд. ҳоло ман мехостам фикри худро камтар баён намоям ба аъзоёни гурӯҳи 24 ва роҳбарони гурӯҳи 24. Ин албатта инро ҳамчун ин танқид аст, таҳқир қабул накунед. хоҳиш мекунам. ҳар яктаи мо хушрӯ хабар доштем, ки ҷони ин нафарон дар хатар аст ва толи чандин солҳо дар хатар аст ва ҷои онҳо амн нест. хабардор будем, медонистем ва то ҷое хабар дорам, имконияти баровардани он нафарон аз кишвари Турсия буд. лекин дар ин масъала мо хунукназарӣ кардем, ҳар яке мо хунукназарӣ кардем. мумкин дар ягон қисматашам ман худро ҳам дар ҳамин чӣ гунаҳкор меҳисобам. мумкин ман ҳам хунукназарӣ кардам, дигар нафарон ҳам хунукназарӣ карданд дар ин масъала ва онҳоро бурда шуданд ва айни ҳол таҳти шиканҷа қарор доранд, шиканҷаи рӯҳӣ, ҷисмонӣ қарор доранд. шояд яке аз сабабҳои онҳо, ки онҳо имрӯз дар чунин ҳолат ҳастанд, мо бошем, ману шумо бошем. Мутаассифона чунин ҳам шуд. ҳоло бошад пас аз ки кор шуд, пас аз шуда гузашт, дар расонаҳо, шабакаҳои иҷтимоӣ додувой кардан ягон фоидае надорад. Дер шуд, аллакай дер шуд. мо шояд бо зиндагии худ овора шудем, бо молу мулк овора шудем ва дар ин масъала хунукназарӣ кардем. Инро рад карда намешавад.
инро бояд ба гардан гирифт ки мо хунукназарӣ кардем. боз мегӯям ин таҳқир нест нисбати ягон нафар, ин танҳо фикру назари ман ҳаст. бояд қабул кард, инро бояд қабул кард. ҳоло бошад ман аз созмонҳои ҳуқуқи башар, аз тамоми ташкилотҳои ҳуқуқӣ хоҳиш дорам ки ба ин масъала аҳамияти ҷиддӣ диҳанд. ғайр аз ин ман ҳукми додгоҳи шаҳри Душанберо маҳкум менамоям, вокуниш мекунам ва талаб дорам ки парванда аз нав боздид карда шавад ва ҳукми одилона нисбати ин нафарон бароварда шавад. ин навори кардаи ман ҳамчун флешмоб аст, ҳамчун эстафета флешмоб, ва хоҳиш мекунам нафароне ки бетараф нестанд дар ин масъала флешмобро давом диҳен. бисёр не, толи 1 дақиқа фикру назари худро давом диҳен. Озодӣ. Зинда бошед, дар паноҳи худованд бошед. ҳар ёкараки шумо.